салом. муҳимтарин хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи душанбе 22 сентябр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. вазорати умури хориҷии Тоҷикистон гуфт аз эълони натиҷаҳои интихобот ва маълум шудани номи раиси ҷумҳурӣ ва раиси ҳукумати Афғонистон истиқбол мекунад. Абулфайз Аттоев, сухангӯи вазорати умури хориҷӣ, рӯзи 22 сентябр ба радиои озодӣ гуфт Тоҷикистон ба хотири амнияту субот ва якпорчагии Афғонистони ҳамсоя аз эълони натиҷаҳои ниҳоии интихоботи президентӣ истиқбол мекунад. Абулфайз Аттоев гуфт Тоҷикистон манфиатдор аст ки Афғонистон орому босубот бошад ва ҳамкориҳои дуҷонибе равнақ ёбанд. Рӯзи 21 сентябр Абдуллоҳ Абдуллоҳ ва Ашраф Ғани Аҳмадзай, номзадҳо ба мақоми президенти Афғонистон, баъди 3 моҳи музокирот дар мавриди ташкили ҳукумати ваҳдати миллӣ ба мувофиқа расиданд. Бар асоси созиш Аҳмадзай раиси ҷумҳур ва доктор Абдуллоҳ раиси шӯрои вазирони Афғонистон мешавад. мақомоти интизомии Русия тафтиши парвандаи як гурӯҳи миллатгароёни русро ба поён расондааст ки аъзои он ба қатли бераҳмонаи як ҷавони тоҷик айбдор мешаванд. муфаттишони рус мегӯянд қатли Салоҳиддин Азизови 20-сола ва чандин нафари дигар кори дасти гурӯҳи Борн ва ё созмони ҷангии миллатгароёни рус будааст. ҳадди ақал 8 нафар узви ин созмон буда, вале нафари муттаҳам ба ташкилкунии он, Илья Горячев, гуноҳи худро дар қатли Азизов рад кардааст. Они подстерегли в лесополосе. Они даже не знали, что это Азизов. Просто шел человек нерусской внешности. Они стреляли в него из травматического пистолета, резали его ножом, а потом отпилили голову. ин ҳодиса моҳи декабри соли 2008 хашми ҷомеаи Тоҷикистон ва ҳомиёни ҳуқуқро барангехт. мақомоти Тоҷикистон он вақт аз Русия хостанд қотилони Салоҳиддини ҷавонмаргро пайдо карда ба ҷазо бикашанд. як соҳибкори тоҷик ки дар Афғонистон ба асорати одамрабоён афтода буд, мегӯяд рӯзҳои сахту мудҳишеро дар он ҷо сипарӣ кардааст. Алоуддин Салоҳиддинов, соҳибкори тоҷик, дар суҳбати ихтисосӣ бо радиои озодӣ нақл кард ки чӣ гуна як моҳи умрашро дар дасти гурӯҳи одамрабоён ба раҳбарии Худойдод, як шаҳрванди Афғонистон, сипарӣ кардааст. зимнан Худойдоди ахиран боздоштшударо хатарноктарин ҷинояткори ин кишвар меноманд. ҳамкорам Фарҳоди Милод аз Алоуддин Салоҳиддинов нахуст дар бораи чӣ гуна ба дасти одамрабоён афтоданаш пурсид. ман рӯзи 26 апрели соли равон бо мошин ҳаракат кардам ба тарафи Афғонистон. ду силоҳбадаст дар пеши мошин пайдо шуданд. яке тапонча дошт бо либоси оддӣ ва дигаре бо либоси низомӣ, дар дасташ автомати Калашников буд ва зуд ба он ду нафар нигоҳ накарданду омада маро аз мошин берун карданд. ҳуҷҷатҳоу сумкамро гирифтанд, пуле ки дар кисам буд ҳама чизро гирифтанд ва чашми маро бо скотч баста боз ба мошин нишонданд ва ҳамун тапонча дар сари ман нигоҳ медоштанд. ман фаҳмидам ки дигар чора нест. ин махсус маро даъват кард барои он ки маро дастгир кунад. суоли дигар аз Алоуддин Салоҳиддинов ин буд ки ӯро чӣ гуна аз асорати одамрабоён озод карданд. 3-4 нафар омаданд. ман ҳис кардам ки як нафар нест, 3-4 нафар. баъд ҳамун рафиқе ки посбони асосии ман буду ба ман ки кӯшиш мекард ки мана муҳофизат кунад ки ранҷ надиҳам, суханҳои хуб мегуфт. гуфт ака бихир, мавлавӣ раҳм кард ба ту озод ҳастӣ. мавлавӣ ҳамун баъзои гуфтаи оно ҳамун қомандоне ки дар ҷое ки ман будам, қомандони ҳамуно, роҳбари ҳамуно ки ин мусофир аст, ғариб аст, меҳмон аст, ина накушед, бубаред ки назди фарзандош шавад. баъд ман рости гап бисёр аҳволам, аъсобам ки хаста шуда буд, бисёр ҷисмам ки заиф шудагӣ буд, аз ҷоям ки намехистам, дар ҳолати бисёр хароб будам. ва гелон шудам. ман гуфтам ба ҳар сурат шуморо мекушед, лекин илтимос ки мурдаи ман дар як ҷое партоед ки мурдаам пайдо кунам, ба ватан равон кунам. баъд он бача гуфт ака ба Қуръони шариф қасам гуфт ту озод ҳастӣ. ина гуфт, бубин гуфт ва занҷирҳои сахти оҳанӣ ки пойҳоям баста шуданд, занҷирҳои боз кард, дастама боз кард. мусоҳибаи комилро метавонед дар вебсайти радиои озодӣ тамошо кунед.
در شهر دوشنبه به خاطر بزرگداشت میراث سردفتر ادبیات کلاسیکی فارس و تاجیک کنفرانسی بین المللی تحت عنوان رودکی و سنتگرایی در ادبیات تاجیک و فارس دایر شد. در این محفل دانشمندان تاجیکستان و ایران و افغانستان و هندو پاکستان درباره نقش رودکی در ادبیات فارس و تاجیک از جمله در موضوع رودکی و هویت ملی صحبت کردند. عبدالحمید صمد ادیب شناخته تاجیک درباره هدف همایش چنین گفت: قرض فرزندان ملت تاجیک است و اونایی که فارسیگو هستند قرض اونا است که هرچی بیشتر رودکی رو ارج بگذارن، شعرش رو دونن و در زندگی کار باز کنن. در تاجیکستان همه سال از سال 2002 روز 22 سپتامبر زادروز ابو عبدالله رودکی و شاعر عصرهای 9 و 10 با برگزاری محفل‌های گوناگون تجلیل می شود. در شهر خوجند برای کودکان امکانیتشان محدود کنسرت مشترک ستاره‌های ولایت سوخت و طفلان معیوب دایر شد. در تالار تئاتر کمال خوجندی مرکزی ولایت سوخت آخر هفته گذشته نخستین کنسرت یکجایه کودکان معیوب و ستاره‌های هنری سوخت تشکیل شد. می‌خواستیم که در این روز چهاربینی ما اساساً شخصی امکاناتشون محدود رو که آنها استعدادشون مهارتشون را نشان دهیم در این صحنه با همراهی سراهای شهر و ولایت سوخت برآمد کنند. یک جویه در ولایت سوخت 8000 و در سراسر تاجیکستان 27000 اطفال معیوب زندگی می‌کنند که به تعلیم و توجه مخصوص نیاز دارند. شکل کاملی این ویدیو و خبرهای بیشتر را از سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و هم ضمیمه رادیوی آزادی برای تلفن همراه پیدا کنید.